ассалому алайкум азиз ҳамшаҳрон, ҳамватанон, дӯстони азиз. имрӯз мо дар студияи AM860 радиои самарқандиён мавҷҳои амрикаи радиовӣ мо дар студия бо Сафаралӣ Ҳасанакем мо шуморо ёд кардем. дӯстони азиз, имрӯз 30 августи 2025 сол. Сафаралӣ ака, ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум радиошунаванданони муҳтарам. ҳазорон шукр ба худои мутаол ки мана боз як ҳафта паси сар шуда бо шумоён ҳамсӯҳбат шуда истодем. умедворем ки имрӯз низ бо шумо аз таҳти дил суҳбат мекунем. дӯстони ҳамшаҳрон, мо як чанд навигариҳо, рӯйдодҳо дорем дар ҳамин ҳафта шуда гузаштагӣ дар шаҳри Филаделфия, шаҳри азими мо. хабаратон ҳаст, ҳафтаи гузашта мо ҷашни рӯзи истиқлолияти Ӯзбекистон ҷашн гирифтем. дар маъракаи мо як 400 нафар меҳмонони аз тарафи ҳукумати Амрико, ҳукумати Ӯзбекистон, як чандин вазоратҳоя ходимошон омада иштирок карданд, кормандони газета, телевидение. Сафаралика, маъракаи мо чӣ хел гузашт? пеш аз он дар бораи маърака фикр кардан як фикри худам мегӯям. ман аз бисёр касо фаҳмидам ки дар ягон шаҳри Америка ҳамчун Филаделфия ҷамъиятҳо муттаҳид шуда аз таҳти дил ҳамн диаспораи ҳамн тоҷиконро, ӯзбеконро ҷамъ мекардаги ҷамъият набудааст. мо дина ҳамон рӯзи истиқлол 34 солаги рӯзи истиқлоли Ӯзбекистон гузарондан баъд шоҳиди ҳамин шудем. ҳамин қадар як аҷоиб гузашт ки тантанавор гузашт ки дар вай омдаги меҳмонхо вай ба баромад кардаги масалан санъаткорон, ҳатто ҳамон аз ҳамҷа дам мегирифтаги ё ҳамҷа зиндагонӣ мекардаги ё ташкил кардаги ансамблия баромадаш як завқу шавқ бахшид. аз дигар штатҳо омадаги меҳмонҳоям агар қоил мондан гӯям лоф не. дар ҳақиқат дӯстон, аз қоил мондан ин ҷашни мо мисли як тарихи Филаделфия ба нашудагӣ дараҷаи олӣ ба гузашт ки дар ҳақиқат ҳамин гурӯҳҳои худамо дар Филаделфия будагӣ кӯдакҳои рақси ба номи Ситора гурӯҳа номаш будааст, омада Парвиз Абдуллоев баромад карданд аз республика, аз Тошкан омадагӣ гурӯҳи беном, ино ҳамошон хизмати мо шуданд. 34 солагии истиқлолияти Ӯзбекистона ҷашнаша гирифтем. аз тарафи ҳукумати Амрико начальники полиси 7 дистрикти ҳамон мон зиндагонӣ мекардаги ҷой лейтенант Лора Гук баромад карданд. ғайр аз он президенти бизнес алианси амрикоиёи аз Осиё омада шудагӣ муҳоҷирон президенташ Дэвид О баромад карданд. конгрессмен, сенаторҳоя вакилошон омада ҳар якти мо ба табрик гуфта рафтанд. ман ҳамон байрама ҳамон иди истиқлолии Ӯзбекистона тамошо карда ҳамин хулоса омдам ки ватан ҳамватанони моҳон дар дили ҳамошон нисбат ба ватан ба ҳамин Ӯзбекистони азизамон ниҳоят меҳру муҳаббатшон баланд будааст. ин ҳамон дар ҳамон иди гузашта 34 солаги ид мон шоҳиди ҳамин шудем. бисёр аз таҳти дил ҳамин рақс кардан, нақш шиштан. ҳамчунин меҳмонҳо ҳам аз ҳамин тадбир бисёр як ба ваҷд омаданд, хурсанд шуданд. ман мехостам ки ҳамин ба ҷамъияти ватан дар оянда аз ин ҳам ба корҳошон муваффақият металабам. ҳамин хел нигоҳ доштан дар кор, ҷамъиятро ман ҳамин хел сарҷам кардан дар кор ки роли ҷамъият дар ҳамин хусусан шаҳрҳои мусофирӣ дониста шуд. дина ҳамон дар ҳамон ид ҳамон иди истиқлол гоҳи ҳамин шудем. ҳамина исботаша дидем, чашмомо кардем. раҳмат барои ҳамин ташкил кардаги бисёр раҳмат. ин кор осон набуд. ин кори осон не. ҳамин қатра чиза ҷамъ карда, ҳамин қатра ҳатто бозиҳо ташкил карда, бозиҳои лотарӣ ташкил карда барои шавқондани ҳамон омадагон ҳам хел ин бисёр як меҳнати пурмашаққат аст. ман ҳамшаҳрон боз як марта нишон додем ки ҳамин ҷамъият ба
аз боли якдигари гапои ганда назада, мишмишо накарда, ғибат накарда, бӯҳтон накарда, мана ин хеле иттифоқ шуда зиндагони кунат мешудааст. ҳамто акун дар ҷояти гап аст ҳатто ин дар қуръон наистаги дар ҳадисҳо наистаги ки мусулмон ба мусулмон бародар аст. агар мо ба ҳамин ҳадисҳо агар чӣ мегӯянд риоя накунем, агар пас мусулмонӣ мо куҷост? мо ҳамин хел илтимос мекардем мушта якҷо занем, дили ҳама чӣ мегӯянд аз як фикри ҳама аз якҷо буроду як кори ҳамин ҷамъията аз ин ҳам пешбарӣ кунану ҳам иттифоқи ҳамин дар филаделфия будаги диаспора аз ин ҳам мустаҳкамтар шавад. ман хурсанд мешудам. чӣ мегӯянд албатта ҳасад ягдигарро дида натонистан аз ҳамон даври қобилу ҳобил мавҷуд, лекин дар кадом инсон ба ҳамин чиз сахттар? ба ҳамон одам сахттар ки вай имон надорад. одам имон доштагӣ ҳамин дарди ҳасадро паси сар мекунад, бо ҳавас нигоҳ мекунад ба ҳар як корҳо. бас ҳасад ёрдам кардан ба ҳаракат мекунад. ҳамин мусулмон бародари мусулмон гуфтаги шиёр ҳамин. ман хурсанд мешудам кане ку аз ин ҳам мустаҳкамтар шаятон иттифоқи шумо ҷамоат шумо мустаҳкамтар шаваду бо як фикр ки ҳамин дӯсти байни шаҳри Самарқанд катек Филаделфия пайвастанд дар кор, чунки самарқандиён ниҳоят дар шаҳри Филаделфия бисёр ва инчунин Филаделфия ва ҳам самарқандиён нағз медонанд, нағз мешиносанд. мана ҳамон депутатҳои шумо гуфтагӣ, сенаторҳои шумо гуфтагӣ, ин ҳам нағз мешиносанд. ҳар як маъракаи мо иштирок мекунанд. шумо гуфтадаги пешниҳода ин шаҳри бародарӣ гуфта мешуд дар сиёсат, бародар кардан ҳар ду шаҳра, ҳамина сафаралека асосашам ҳаст. тарихан нигоҳ кунед, агар Филаделфияям Самарқандам ҳар дуяш кишвари худаша пойтахти аввалинаш будагӣ. ҳар дуяш паям кишвари худаша конститутсияш навишта шуда имзо шудагӣ. якум. ҳар дуяшам шаҳрҳои таърихӣ. мана ҳамин соли гузашта ақл бовар намекардаги дараҷа дар Филаделфия 34 миллион турист омада рафтагӣ як сол ба 34 миллион ба. Самарқандам аста-аста ин дараҷа набошадам, лекин боло 600 ҳамин миқдори рафтаги туристҳо ба ахбороти мо як 5-6 миллион шудагӣ. акун таърих ба нигоҳ кунем, агар инҷава 200 сол зиёд шудагӣ. акнун мустақили мо ҳоли 34 сол. чинаво ки мегӯянд қадами аввал лӯка мегӯянд, ҳамон бар ин ҳоли ҳамин хел мешуд ки ман умедворам ки дунё ҳозир ку мешиносад, аз ин ҳам бисёртар мешиносад, аз ин ҳам бисёртар туристҳо мераванд. барои ин сарвари ҳамон сарвазири мо ҳамин ҳаракат кардем, раҳбари давлати мо ҳаракат кардем ки ҳамин туризмро ривоҷ диҳанд. барои ин масалан шаҳрҳои туристик шудан, ҳар якта район ба ҳамин барои туриста ҷамъ кардан ҳамон тарафҳои рустии ҳамона шуда биромсен. мана ҳозир ҳамин хел таклиф шуд ки бисёр туристҳо аз дигар давлатҳо меомдаи туристҳо аспсавария ҷо шавқ дошта будем. райони Ургутба асп ҳаст, кӯҳ ҳаст, ҷойҳои таърихӣ ҳаст. ташкил кардан мумкин? Ургута бисёри мо намедонем сафаралека ҳамин хел таърихи бой дорад ки ҳозир як гапа гӯям, агар бисёри ҳамватаномо ба ҳайрономӯз гап мешуд. инам дар Ургут вақте ки насрония динаш пайдо мешавад, аввалин ҳамон церкиф мегӯем ибодатхонаҳои анамон насрониҳоя ин қадимаш 2000 пеш аз тарафи Ургут ёфта шудагӣ. ҳозирам ҳаст. мана ҳозир худи анамон христианӣ ба 2025 сол шудагӣ гӯем, агар мана сола шумораш аз ҳамунҷа саршӯйсааст. 2000 пеш анамонои якум ибодат мекардагӣ хонаҳошон дар Ургут ёфта шудагӣ анамоно. ҳозир ҳам ҳамон дар баландии кӯҳ ҳамон чӣ мегӯянд ғиштхош ва ёш ҳаст, ҳамин чиз ҳаст. таърихи ҷойҳои Ургут бисёр, аммо
ҳамина нишон дода тавонистанд дар кор. анамин кӯа акун 2000 метр 3000 метр баландӣ мегӯем анамун ғишто таърихи ҷои амун церкифҳо ёфта шуда ки агар ина ҳозир дунёи насрониёӣ бутун тамоми ҷаҳон фаҳмад агар медонед чӣ хел туриста миллион шуда мерӯяд якта ҳамчуя зиёрат кунем гуфта. дар боли ҳамун кӯҳ якта ҳавус аста ҷудо баландива ҳисорак номаш. Аку тарҷимаи ҳисорак ин шаҳарча гуфтагиш майда шаҳарча то наздикии ҳамунҷа ҳавуз буд, ҳавуза ғиштҳош буд, ҳамун биноя ғиштҳош буд ҳамунҷа то ҳамин наздикия буд ҳамин чизҳо. Ин таърихи ин таърих фақат нишон дода тавонистанд дар кор. Нишон дода тавонистанд дар кор. акун мана барои масалан меҳмонхонаҳо чӣ қадар пулҳо ҷудо карда истодем, барои масалан ҷойҳои таърихе нишон додан чӣ қадар масалан кӯшиш карда истодем. Агар ҳамаи ҳаминҳо ҷомеъ амал кушад агар ман фикр мекунам ки туристҳо бениҳоят мил меред, бениҳоят бисёр меред. анаминои ҳамеша инобат ба гифта мон як пешниҳод кардане ки аз ҳукумати шаҳри Филаделфия мана ҳозир мерамо хонуми Черил Паркер бисёр одами як фарҳангӣ зиёнок маълумотнок бо тарбия он касба як ҳам пешниҳод карди бироем аз номи ки ман ин анҷумани самарқандиёни Амрико аз номи ҷамъияти ватан ки мана ҳамин Самарқанду Филаделфияро шаҳрҳои бародарӣ кунем гуфта ҳар ду шаҳр баям фоидааш бисёр шуда геш мумкин. нағз мешуд. Хусусан дина даври гузаштаги мо суҳбат кардем ки аз ҳамин Филаделфия то Самарқанд якта рейс кушода шаваду бисёр ҳамин мерафтагиҳо то уриш то Қашқадарию Навоию Сурхандарию ҳамҷоя ба ҳамон осон шавад гуфта фикр кардаи будем. Агар нағз мешуд ки масалан ҳамин кор ба вобаста инсонҳо як ғайрат мекардан кӯшиш мекардану ҳамин орзуҳои мо ки чандҳо сол боза дар дили мост ҷомаъ амал мепешид. нағз мешуд. нағз мешуд. албатта мон ҳозир боли ҳамин кор мебарем. ин як рӯза ду рӯза кор не, ини ҳуҷҷатҳоя тайёр кардан дар кор, асосҳои илмӣ оварда додан дар кор, як кадом чорраҳа ба Филаделфияю Самарқанд роҳашон гузашта бурида мегузарад ҳамине нишон додан дар кор. як ассотсиатсияи шаҳрҳои таърихӣ ин дар назди ЮНЕСКО ҳамун ассотсиатсия аъзош аз тарафи Америка якта шаҳри Филаделфия, Ӯзбекистон Самарқанд. Мана ҳамин ҷиҳатпаям ино якдигареш ба наздик. Албатта ҳамина барои ҷорӣ кардан камтар кор мекунем. дӯстони азиз ҳамшаҳрон бо ғайр аз ин сафарлека бо якта масъала. Мана ҳамин Бенҷамин Франклин Парквей гуфтаги ҷой ҳаст дар маркази Филаделфия даунтаунба ҳамунҷа ба як чандин давлатҳои аниқаша ман мегӯям 108 кишвара байроқаш аст, парчамаш. 109-аш Пуэрто-Рико. акун Пуэрто-Рикоя Америка худи як худаша штаташ бар ин медонад. худи Пуэрто-Рикоям ҳамин ба розӣ қабул мекунад ҳамин гапа. 109 кишвара парчамаш аст. аз Осиёи миёна ягонта кишвара парчамаш нест. инчунин парчами давлатии Ӯзбекистон. мон мана чандин сол ман ҳамина таърихаша бардошта ҳозир меҳмонони аз Ӯзбекистон омадаги ҳамина илтимос кардан ки мон як сайр кардем маркази Филаделфия ба якта парчамои кишварҳоя дида буромдем ки аз уни Ӯзбекистон набудааст гуфта. ҳамин ба ягон роҳаш ҳастми ҳамин бо ифтихор парчами худамоя монем гуфта. ман ина таърихаша бардошта дидам дар ҳақиқат Ӯзбекистон нест. инҷа ки анамун аз 200 кишвар анамин 109 мондагӣ 91 надаромдагӣ гӯем. ин кишварое ки диаспораи мустаҳкам доранд дар шаҳри Филаделфия чандин сол бозҳол. ҳамин диаспорое ки бизнесҳои худашон ҳаст дар шаҳри Филаделфия. одамошон бисьёр фарҳангашона ҳаминҷа ба нишон дода тавонистагӣ. мусиқешон ҳаст, рақсашон ҳаст, мактабошон ҳаст, дигар ҳамин худашона як ҳамин шакли диаспора ба оварда тонистагӣ ҷомеаҳоя парчамаша мондагӣ дар шаҳри Филаделфия. бояд монам як ҳамин дараҷа ба растем анамун монанди дигар диаспора ки монам тавонем ки ҳамина илтимос кунем. Сафаралека ҷо фикри дуруст гуфтед Дарерҷон. аввало ҳамшаҳрон ба ҳамзабонон ба
یک التماس و التجای من همین بود که ما در امریکا اومده قریب که همه بای شدن، اما بایگری معنوی کم شده ایستاده است. اگر ما با همین قطره کوشش و حرکت ها فرزندان خودمان رو خواننده با جایهای در کار کنند، مثلا در جای زینه‌های بلند نشینند، بعد باید همین مدنیت خود رو، معرفت خود رو، زبان خود رو، عرف و عادت‌های خود رو گم نکنند. در همون وقت قدر ملت بلند میشه. در همون وقت به پرچم ازبکستان هم در همون قطار همون دیگر پرچم‌های دیگر دولت جایگیر میشد. یک وقتا لیکن بود، از این 10 سال 12 سال پیشتر همون در مرکز من دیده بودم پرچم ازبکستان. یک وقت ساو شده بودگی است، این یک دیده برام در کار، بلکه از نو ماندنی پرچم بسیار کار دشوار نبودگی است. مثلا شما با بسیار یک رهبران ملاقات دارید، یک پرسیده بینید، بلکه این معما حل Сафар ака, ман ҳозир мана ҳамин истифода бурдани ман аз радиои Садои Самарқанд ки муроҷиати аз радио мешудагӣ ин муроҷиати расмӣ ҳисоб мешавад. همطور барои ҳамон ҳамин парчами Ӯзбекистон дар ҳамон Бенҷамин Франклин Парквей гуфтаги ҷояш барои монда шудагиш расман муроҷиат кардан дар кор будааст, ҳамчунин ба воситаи радио. мана ҳозир ман анамин муроҷиата кардани ба фармондори шаҳри Филаделфия, мэр мегӯем, мэрамо хоними Черил Паркер, ассалому алайкум, ба яке аз масъулоне ки ҳамин парчама ҳамунҷа ба мондагиш ба рухсат медодагӣ, хоними Сара Райс. ин кас шаҳри Филаделфия ба директори корҳои рақамӣ, диджитал директор мегӯн анамин. ғайр аз ин офиси корҳои муҳоҷирияти мерияи шаҳри Филаделфия. мана ҳар сеятонба мон расман аз номи ватандорони ӯзбекистонӣ, ҳамватанон, ҳамшаҳрони самарқандӣ, аз ҳукумати Ӯзбекистон дар кор бошад, мана аз ҳамҷа будагӣ мона диаспораи мо, аз раҳбариятҳои ҳар ҷомеаҳои ватан, самарқандиёни Америка, юртдош илтимос мекунем ки мумкин бошад агар ҳамин вақту соаташ омад, моҳон ҳамин хизмати Америка шуда гаштем, ҳозир ҳамин Америкаи парчамаша баланд бардошта гаштем ки моҳон ба иҷозат дед моонам ҳамин парчами Ӯзбекистона бо ифтихор дар Бенҷамин Франклин Парквеяш монем. моон вая маросими кушоданаша бо тантана гузаронда, бо мусиқаю рақсу хӯроқҳои худу фарҳангу маданият, адабиёту шеърият ҳамунҷа ба нишон дода худамоя ки будаги моя чӣ будаги моя кардан ба мо шумо ба ваъда медиҳем. التماس میکردیم، ما هم التماس میکردیم که همین التماس ما جامعه عمل بشد. албатта дар болои ҳамин баям кор бурсем, кора сар кардем. Сафаралака инам кори осон не, инам асосҳои илмияша нишон додан дар кор, ҳар якта гуфтаги рақамҳоум ба асос додагемо дар кор, марказамоя оварда нишон додагемо дар кор барои ин инсоно ино худашон кади чашмашон кади бинанд ки ҳозир тарабхонаи худашам як 35 та барастагӣ, 5 та сартарошхона, 5 та салони зебоигӣ, 2 та кӯдакистон, ғайр аз вай бо чанд садта трак компанияҳош дорем, чандта нотариусо, як 10 та риэлторо, консалтингови компания, мана якта азони мо, قوه‌ای کلانی чандта посилка мифиристагӣ компания, ҳамааш калон ҳозир як худаша ҷояша ёфта тонистагӣ дар бизнеси Америка. аз номи ҳамамо мон ба шумо анамин илтимоса мерасонем ки анамин тантаная гузарондан ба иҷозат детон. نظم شد. ما خرسان میشدیم و از نام هم جماعه هم از نام سفیدخوی همون فیلادلفیا التماس میکردیم و دعا میکردیم حق همین ها. بسیار کار نظم شد. کاری نظم شد. ҳамзалин дӯстони азиз, бо як хабари нохуш дорем. мо ҳамин рӯзо як коргари компанияи тракевии AD коргарашон ҳамон устухониш ба кор мекарден, Равшан Исматуллаева, модарашон Шарофатойтӣ дар Самарқанд олам гузаштен.
албатта мана мон аз номи ҳамшаҳрон ҳамватанон мана ҳозир сафаралакем худашон мегӯн он кас ҳамин рӯз пагои рафта дуои фотиҳа хонда омадан камтар ҳам ҷиштан албатта ҳамдардӣ изҳор мекунем ҷояшон аз ҷаннат шавад рӯҳашон шод бошад охираташон обод бошад. акрон далерҷон дар ҳадис як ҳаст ки кулли нафсун зоиқатул мавт. агар маъниша гӯем тамоми нафс будагиҳо мемуранд, фавтидан ин мурдан мемуранд. ягон чиз нест ки ин хоҳ инсон бошад, хоҳ масалан паррандаи дарранда бошад, хоҳ дарахт бошад, умраш ба охир нарасад. умр ба охир мерасад. албатта ин будаги чиз. баъд дар ҳамон сураи аъроф 34 ояташ ба ла ястахируна соатун ва ла ястақдимун гуфтаги як ояти карима ҳаст. маъниш умри инсонро ба ғайр аз Аллоҳи таоло худои мутаал ягон кас ягон соат пешам карда наметавонад, ягон соат қафоям карда наметавонад. мегӯяд ҳама чиз дасти худаш ба дасти худова. модар акнун умрашон 65 будин. 65 ҳам умри мул бад не гандане писарҳоя ҷобаҷо кардаи биен, духтарҳоя ҷобаҷо кардаи биен. лекин мул масалан умри пирӣ ҳам нест. мумкин буд ки ин кас як даври пириро ронану ҳузури бачаҳои фарзандои набераҳоро бинанд, аммо умр ҳамин қадр будааст. ман ҳамирӯз дар ҳамонҷо буда фотиҳа кардем ҳаққи модархон ба модар калом ба ҳамин ҷошон ҷаннат мешавад, худо раҳмат кунад. ҳамин дунёва кардаги масалан нағзиёшон вай дунёва кафорат шавад. акнун дар инҷо як залзала суреш аста, қуръоно залзала сур аст. фаман яъмал мисқола зарратин хайран яроҳ ва ман яъмал мисқола зарратин шарран яроҳ мегӯяд. охиранги масалан як ҳафтум ҳаштум оятош ба яъне мисқолчи энг зарра майда чиз, зарра энг чизи майдада атом геп ҳамин қатра агар нағзӣ кардаги бошиям мукофоташа мегирӣ, ҳамин қатра агар гандаӣ кардаги бошиям ваяша мегирӣ, ҷазоша мегирӣ гуфтаги гап аст. барои ҳамин ин дунёва омадан ба ҳаракат кардан ки дар кор ки нағзӣ кардан дар кор, нағзӣ кардан дар кор, нағзӣ кардан дар кор. инсона номаша агар нағзӣ кардек агар забон багиранд ин чӣ хел як бахт. барои ҳамин ҳамирӯз дар бораи модар бисёр як гапҳои нағз задем. албатта сабр тиҳад хиштоваронашон ба модару ҷошон ҷаннат бишавад. ин рӯзи як мусибатин як каса аз хусусан модар ки ҳеҷ чиз ба иваз карда намешудаги як шахсин ҳеҷ кас ба хай умрашон ҳамин қадр будааст. худо раҳмат кунад. ҳама афсӯс хӯрд ҳамин рӯз иштагиҳоям, лекин аз дасти бандиш ҳеҷ чиз намеёд. ҳамин хел. дӯстони азиз, ҳамшаҳрон, бо як навигарӣ мо аз наздик худамо ба ҷамъият ба таклиф карда шинос шудем бо начальники политсияи 7-ум дистрикти политсияи шаҳри Филаделфия. як навигари шумо ба гуфтани мон ки агар шумо шаҳрванди Амрико бошед, солатон 20 сола бошад, шумо метавонед политсия ба кор ба даромадан ба. ҳозир анамин илтимоса ҷамъияти мо ба илтимос кардаги аз тарафи шаҳри политсия Филаделфия политсияш ки ҳамватанотон бошанд, чандин забон ба гап зада метавонистагӣ, o'zbeki, tojiki, rusi, anglisi забоно ба бошанд. агар марамат илтимос мон муҳтоҷ ҳамзалин коргаро ба мон ба биёред, муроҷиат кунедон. мана офиси мон ба 10802 Баслтон Авеню Филаделфия 19116. ҳамин офис ба мо шумо ба ҳамон коғазҳою ҳуҷҷатоша дода фаҳмонда метавонем чӣ хел дохили политсия шудан мумкин. мана ҳамзалин политсияи Америка ба даромадан ин аз фарқи политсияи дигар кишварҳои иттифоқи советӣ дида анча осонтар. сафар алака инҷа ба шумо ба ягон дастатон ба нигоҳ намекунад, пуштатон ба нигоҳ намекунад, хешу таборотон ба нигоҳ намекунад. агар шумо ҳамин ба лоиқ бошед, имтиҳонои
тарбияи ҷисмония супурда тавонед. Агар аз тесташ гӯред 6 моҳ шумоя мехононату баъд аз 6 моҳ шумо дохили политсия мешавед. Сафарали ака саршавеш ба 1-3 солаш ба маошаш солонеш 72,000 то 74,000 доллара солонеш. 3 сол ки хизмат карда додед дар политсияи Филаделфия, маоши шумо 100,000 доллар мешавад солонеш. Агар шумо гапатонро бурдам. 20 сола гуфтед. Ҳамин пасташ 20 сола, болош чанд солая? То чанаки бошад. Ино солба нигоҳ намкунад. Мана ҳамича ба политсия ба нигоҳ мекунед ки як 65-70 ба даромдагиам кор мекунад. Ман як рӯз начальники политсия дӯсти ман шаҳри Филаделфия як пурсидам ки бародар мебахшед ин мана ҳозир 65 даромдаги як политсия назди ман омада манкати гап зад, салом алейк карда. Якума политсия инҷо салом метиҳад, шумо салом наметиҳед. Ҳамин хеле ҳурмати инсон баланд ки ҳамин академияи политсия ба даром агар 1000 та илми толиб 1000аш ман ба якум салом доистаста. Назми шумо гуфта. Барои ҳамун вай ман ба медонед чӣ хел ҷавоб дод. Вай гуфт ки дӯсти азиз гуфт 65 ба даромдаги одама моъмба аз пушти дӯст тохтагеш дар кор не, вай моъмба каллеш дар кор, ақлаш дар кор гуфт. Вай 65 ба даромда ҳамзалин ақлу таҷрибая ҷамъ кардагӣ ки вай анамин кати ба он ҳурмат мекунем. Дӯстон марамат офиси моъмба омда муроҷиат кунед. дохили политсияи Филаделфия шуда небошед, агар мо шумо дастгирӣ мекунем, кӯмак мекунем, мо шумо ба характеристику навишта метем, шумо дар омада кор мекунед. Бисёр хушхабари нағз. дӯстони азиз, вақти мо ба охир расид. Афсӯс ки мо дар студияи Садои Самарқанд, шаҳри Филаделфия, радио Мавҷҳои Америка, AM 860. саломат бошедон. то ҳафтаи оянда бо ҳамдидор шудан соғу саломат бошед. худо ҳофиз. худо ҳофиз. Бо якта навигария тез бошадам гӯям. дӯстони азиз, мана ҳамин сентябри 11-аш ба дар 7-ум дистрикт ин рӯпарои Петровский маркет политсия дистрикташ ба бегоҳӣ кӯдакоя биёретон кино тамошо кардагиатон мумкин будааст. ҳамунҷа ба хӯрокҳою нӯшвориҳою ин эълон анамина бепул дода мешавад. Киноям бепул. хуб, нағз монед. саломат бошед. худо ҳофиз.